дар Ӯзбекистон адои умра муваққатан ба таъхир гузошта шуд. Дар робита ба шиддат гирифтани вазъ дар Ховари Миёна ва ҷорӣ шудани маҳдудиятҳо барои истифодаи фазои ҳавоӣ ки боиси лағви як қатор парвозҳо гардидааст, дар Ӯзбекистон сафари умра муваққатан ба таъхир гузошта мешавад. Дар ин бора Хадамоти матбуоти Кумитаи оид ба корҳои дин хабар дод. Ба иттилои манба вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба шаҳрвандон тавсия медиҳад ки аз сафар ба кишварҳои минтақа худдорӣ намоянд. Ҳамзамон ба ҳамватаноне ки айни ҳол дар ин давлатҳо қарор доранд, тавсия шудааст тадбирҳои амнияти шахсиро пурзур карда, эҳтиёткории бештар зоҳир намоянд. Бо дар назардошти вазъи ба амал омада ва ҷиҳати таъмини амнияти шаҳрвандон, сафарҳои умра ки аз ҷониби идораи мусулмонони Ӯзбекистон ва ширкатҳои сайёҳӣ ташкил мегарданд, муваққатан боздошта мешаванд. Аз ҷумла парвози навбатии зоирин дар хатсайри Тошканд Ҷидда, ки ба санаи 2 март ба нақша гирифта шуда буд, ба муддати номуайян мавқуф гузошта шуд. Дар бораи барқарор гардидани парвозҳо ва идомаи ташкили зиёрати умра иловатан тавассути манбаъҳои расмӣ иттилоъ дода хоҳад шуд. Кумитаи оид ба корҳои дин аз шаҳрвандон даъват кардааст, ки ба маҳдудиятҳои муваққатӣ бо дарк муносибат намуда, танҳо ба иттилои расмӣ ва санҷидашуда такя намоянд.